дарси дар бораи зарби касрро давом мекунем. Яъне ду саволо дар ин дарсам дида бароем, камтар саволҳои мушкилтар. нигоҳ кунед, дар инҷо саволо доштааст бо ифодаҳо. ифодаҳо камтар мураккабтар аст. Барои онҳоро сода кардан албатта мо бояд якчанд формулаҳои ба қавс ҷудо кунем ба хотир бояд биёрем. аз ҷумла масалан а квадрат минуси б квадрат, мо ино чӣ хел навишта метавонем? А минуси б, а плюси б. ё ин ки масалан агар шумо дар инҷо дарк кунед, инро дошта бошем 2аб ҷамъи б квадрат бошад, мо ино чӣ хел навишта метавонем? а ҷамъи б дар квадрат. ҳамин формулаҳои ба хотир оварда ин саволҳоро бо осонӣ кор карда мешавад. биёем кор кунем. чӣ хел навишта метавонем? аз касри аввал дар сурат мебинем а квадрат минуси б квадрат. дар поён нависам. чӣ хел навишта метавонем вайро? мо аз рӯи формулаи ки ҳозир дида баромадем а минуси б, а плюси б навишта метавонем. дар махраҷ ягон чизро қавс ҷудо карда наметавонем. худашро мемонем а квадрат ҷамъи б квадрат. зарби дар инҷо дар касри дуюм дар ифодаи дар сурат се умумӣ аст. биёем вайро аз қавс берун гирам. а квадрат ҷамъи б квадрат навишта метавонем. дар махраҷ ягон чиз ваз намешавад а ҷамъи б. акнун пес якҷоя кардам, иноам ба қавс гирифта метавонам. пес якҷоя кардан ихтисор кунем, осонтар мешавад. байни ифодаҳо ҳамаш зарб аст. ба ин бояд диққат кунем. зарб аст, баъд қавсҳоро мо ихтисор карда метавонем. нигоҳ кунед, а ҷамъи б як ифода дорам, дар махраҷам дорам, ино ихтисор мешавад. а квадрат ҷамъи б квадрат дар махраҷ дорам як ифода, дар суратам ҳам ифода, ино ихтисор мешавад. ва дар охир боқимондаҳоро менависам. яъне боқимонда чи аст? се зарби а минуси б, ё ин ки се а минуси се б навишта метавонем. боз як мисол дида бароем. масалан дар инҷо акнун мо ифодаҳои кубӣ дорем ва як формулае ки дида будем дар саволи аввал ҳамон аз ифода кубӣ чӣ хел буд? онро ҳам нависем. масалан x куб минуси y куб. мо ино чӣ хел навишта метавонем? x минуси y, x квадрат ҷамъи xy ҷамъи y квадрат навишта метавонем. барои ҷамъаш ҳам фақат якум қавс ифода ҷамъ мешавад. дар дуюм қавс x квадрат ифода бо омӯхта якум ишора манфӣ мешавад. x y ҷамъи y квадрат. ҳаминро истифода мебарем ба якчанд формула ки дар якум мисол дида баромадем, он истифода мебарем. биёем нависем. аввал ба қавсҳо ҷудо кунем. аз ифодаи аввал мо чӣ хел навишта метавонем? аз рӯи ин формула а минуси 1 а квадрат ҷамъи а зарби 1 а мешавад ҷамъи 1. хати каср ифодаи поён ин а квадрат минуси 1 квадрат, яъне мо ино а минуси 1 а ҷамъи 1 навишта метавонем. зарби дар боло а квадрат ҷамъи 2а ҷамъи 1, чӣ хеле ки дар аввал гуфта будем, ин формула истифода бурда метавонем. яъне дар инҷо а б дар инҷо 1 аст ва инро мо а ҷамъи 1 а ҷамъи 1 навишта ё ки дар а квадрат навишта метавонем. хати каср инро мо ба қавсҳо ҷудо карда наметавонем, худашро менависем. зарби боз чи аст? 1 тақсими дар инҷо 2 ро аз қавс берун гирам а ҷамъи 1. ва акнун нигоҳ кунед, сода шуд. пес якҷоя кардам ифодаҳои якхело ки дар сурат махраҷ онҳоро ихтисор кунем. сар кунем. а минуси 1 дар инҷо дорам, ҳарду инҳо мераванд. баъд а квадрат ҷамъи 1 ҷамъи 1 дар махраҷам ин ифодаам мераванд. а ҷамъи 1 дорам, ҳарду ифода боз дар инҷо а ҷамъи 1 дорам, ин ду ифодаам меравад. ва дар охир чӣ боқӣ мемонад? фақат ададҳо, яъне 1 тақсими 2 мемонад.